салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Баҳористон. Сархати барнома чунин аст. идомаи истифодадиҳи майдончаҳои солимгардонию варзишӣ дар шаҳри Душанбе. дуюмин фестивали телевизионии филмҳои мустанад «Симо». таъмини хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо китобҳои дарсӣ. шарҳи хабарҳо. дар шаҳри Душанбе дар идомаи корҳои созандагиву бунёдкорӣ бахшида ба ҷашнҳои милливу мардумӣ боз якчанд майдончаи варзишиву солимгардонӣ мавриди баҳрабардории сокинон қарор гирифтанд. майдончаҳои бунёдгардида дорои шароити хуб барои кӯдакону наврасон мебошанд. ҳамкорони мо мавзӯъро пурра мекунанд. дар партави дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ифтихори ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар пойтахти кишвар корҳои созандагию ободони вусъати тоза мегиранд. аз ҷумла дар кӯчаи Шоҳ Темурӣ ноҳияи Исмоилӣ Сомонӣ назди биноҳои истиқоматии 3236 майдончаи нави муосир мавриди истифода қарор дода шуд. дар маросими ифтитиҳои он муовини раиси шаҳри Душанбе ва дигар намояндагон иштирок намуда сокинони ин манзилҳоро табрику шодбош намуданд. мавриди қайд аст ки майдончаи мазкурро корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ бо маблағи 630 000 сомонӣ дар муддати 4 моҳ сохта ба истифода додааст. аз тарафи корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилӣ ин сеюмин майдонча мебошад ки сохта ба истифода дода мешавад. бояд гуфт ки шодии хурсандии сокинон ва наврасону ҷавонони маҳаллаи мазкур ҳадду канор надошт, зеро то ба имрӯз дар ин макон чунин майдончаи варзишии солимгардонӣ мавҷуд набуд. инчунин чунин як майдончаи хуштарҳу замонавӣ дар маҳаллаи Зарафшони ноҳияи Сино назди биноҳои истиқомати рақамҳои 7, 8 ва 10 аз тарафи ҷамъияти саҳмоии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе сохта ба истифода дода шуд. дар расми кушодашавии он масъулони ноҳия ва фурудгоҳ иштирок намуданд. масоҳати умумии сохтмон 2800 метри квадратро дар бар гирифта он ба маблағи 740 000 сомонӣ бунёд гардидааст. ҳамзамон аз ин корҳои бунёдкории ободонӣ сокинони маҳаллаи Зарафшон шоду миннатдор мебошанд ки маҳаллаи онҳо рӯз то рӯз ободу назаррабо мегардад. сохтмони майдончаи варзишии мазкур моҳи марти соли 2019 аз тарафи ҷамъияти саҳмоии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе оғоз гардида чунон ки шумо шоҳид ҳастед имрӯз ифтитоҳ гардид. аз тарафи ҷамъияти саҳмоии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе дар ҳудудҳои гуногуни шаҳр шашумин майдонча сохта шудааст. масоҳати умумии майдон 2800 метри квадратро ташкил медиҳад, ки аз он ҷумла майдони универсалӣ, майдони варзишӣ, майдони бозии кӯдакона, роҳраҳҳо, гулгаштҳо ва ҷои истироҳати калонсолон. дар рафти сохтмон зиёда аз 50 нафар сохтмончиёни бо таҷрибаи маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуданд. дар иншооти мазкур майдончаи универсалӣ, майдончаи бозии кӯдакон ва дигар воситаyu асбобҳои варзишӣ барои бозии кӯдакону наврасон мавҷуд мебошад, то ки онҳо вақти холигии худро хушугуворо гузаронида ҳамеша солим бошанд. имрӯз як майдони гулгашти ҳам кӯдако, майдончаи варзишӣ, ҷои истироҳатии падару модар ва фарзандони онҳо шудааст. албатта ин боиси ифтихор аст ки имрӯз дар 28-мин солгарди истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми гӯшаву канори шаҳри Душанбе майдончаҳои варзишӣ, мактабҳо, боғчаҳо ифтитоҳ ёфта истоданд. инчунин дар кӯчаи Испечаки ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар назди биноҳои истиқоматии 1, 2, 3, 4, 5, 6 як майдончаи нави хуштарҳу замонави мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. майдончаи мазкур бо ибтикори Бонки Миллӣ бунёд гардида корҳои сохтмониро дар он ширкати сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Энергострой хушсифат ба анҷом расонидааст. масоҳати умумии сохтмони майдончаи варзишии кӯдакон 900 метри квадратро ташкил дода дар 240 метри он майдончаи варзишии кӯдакона ва дар 350 метри дигари он ҷой барои истироҳати сокинон ва дигар бозиҳои варзишӣ бунёд ёфтааст. майдончаи мазкур бо маблағи зиёда аз 700 000 сомонӣ сохта шуда пешниҳоди кӯдакон, наврасон ва ҷавонон гардонида шуд. бояд қайд намуд ки бо иқдоми масъулону кормандони Бонки Миллӣ ин сеюмин майдончаи варзишӣ мебошад ки бунёд карда шудааст.
кӯдакону наврасон ва сокинони маҳаллаи испечаки ноҳияи синои шаҳри душанбе аз ин ташаббусҳои наҷиби созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва шаҳрдоре миннатпазир мебошанд. ёдовар бояд шуд ки соли равон дар 4 ноҳияи шаҳри душанбе 58 адад чунин майдончаҳои варзишии солимгардонӣ сохта ба истифода дода мешавад. иншооти солимгардонию фароғатӣ дар кӯчаи Асадуллоҳ Ғуломов назди биноҳои истиқоматии 11-3 ва 11-4 ноҳияи Сино ки аз тарафи Вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд карда шудааст, дорои шароити мусоиди бозӣ барои футбол, баскетбол, истироҳати наврасону ҷавонон ва калонсолон буда 900 метри мураббаи гирду атроф кабудизор ва зиёда аз 200 метри мураббаи дигари он бетонпӯш карда шудааст. сокинону ҷавонон аз бунёди чунин майдончаи муосиру замонавӣ ки қаблан ҷои нообод буд хушҳол гардида иқдомҳои шоисаи роҳбарияти олияи давлату ҳукумати мамлакатро барои солимии ҷомеа, ҷалби ҷавонон ба варзиш ва истироҳати сокинон муҳиму саривақтӣ арзёбӣ мекунанд. дар доираи корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ҷиҳати солимгардонӣ субҳи имрӯз ҳамзамон дар кӯчаи Клара Сеткина майдончаи варзишӣ ва бозӣ барои кӯдаконро корхонаи махсуси давлатии ҷумҳуриявии Тиллои Тоҷик сохта мавриди истифодаи сокинони ин кӯча қарор дод. акнун ки дар пойтахт ҷиҳати машғулияти ҷавонон ба варзиш ва истироҳати сокинон чунин майдончаҳои зебо сохта мешаванд, сокинонро зарур аст ки барои доимӣ тозаву озода нигоҳ доштани он диққати аввалин дараҷа диҳанд. дар асоси дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар доираи нақшаи чорабиноҳои мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе дар маҳаллаи 104 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе майдончаи варзишӣ ба истифода дода шуд. иншооти мазкур бо қувваи кории кормандони агентии назорати маводи нашаовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида пурра бо шароити мусоид барои истироҳату фароғат ва варзишу бозии кӯдакону наврасон таъмин мебошад. дар майдончаи варзишӣ ҷой барои бозию дилхушии кӯдакон, майдончаи тамрини бадан барои калонсолон, варзишгоҳи хурди универсалӣ, бозии футбол, волейбол ва баскетбол ва ҷои сайру гашти сокинони маҳалла бунёд гардидааст. ҳудуд ва атрофи майдонча сабзкорӣ шуда, дар он дарахтони сояафкан ва сабзаҳои ороишӣ кошта шудааст ки ин мавзеъро боз ҳам зебову назарраво менамояд. мо аллакай зиёд шоҳиди он шудаем ки дар бисёр шаҳраку маҳаллаҳои шаҳрамон чунин майдончаҳои зебо сохта шуда буданд, вале мутаассифона бо гузашти чанд моҳ аксарияти чунин майдончаҳо дар пайи истифодаи нодурусту бетаваҷҷӯҳии сокинон корношоя мешаванд. зиёд мехостам ки майдончаи зебои дар маҳаллаи мо сохта шуда чунин ҳолро нагирад. аз ин лиҳоз аз ҳамаи волидайн хоҳиш менамоям ки меҳнати дар ин ҷо сарфшударо қадр кунанд ва реҷаи истифодаи иншоотро риоя намоянд, чунки ин танҳо барои мо ва фарзандони мо сохта шудааст. мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани чунин як макони истироҳату фароғат бо шароити зарурӣ мушкилоти бошандагони кӯчаи Тунисро ҳам аз байн бурда, барои хурсандиву нишоти ҳамешагии кӯдакону наврасон шароит фароҳам овард. ман Каримова Моҳру хонандаи синфи 8. муҳтарам ҷаноби олӣ, мо аз шумо барои чунин ғамхории падарона ва ба истифода дода шудани чунин майдончаи нави замонавӣ сипосгузорем ва ба ҳар як ғамхории шумо бетараф набуда шуморо сарбаланд хоҳем кард. бояд қайд намуд ки майдончаи мазкур бо харҷи 654 000 сомонӣ бунёд гардидааст. масоҳати он 3206 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар масоҳати 1185 метри мураббаъ сабза корида шуда, масоҳати 246 метри мураббаъ роҳравҳо бо тахтасангҳои ороишӣ рӯйпӯш шуданд. машғул шудан ба варзиш барои саломатӣ фоидаовар ва ҳамчунин яке аз амалҳои беҳтарини пешгирӣ аз оварагардӣ ва нашамандӣ дар байни ҷавонону наврасон ба шумор меравад. сокинони маҳалла ин иқдомро самараи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои роҳбарияти олии мамлакат нисбат ба аҳолӣ ва махсусан ҷавонон ки насли ояндасози мамлакат ба ҳисоб меравад маънидод намуда, аз бунёди чунин як иншооти солимгардонӣ ва фароғатии кӯдакон хушҳол буданду баъд аз санадкорон изҳори миннатдории бепоёни худро баён намуданд. дар суҳбат бо сокинон ҳам намояндагони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе онҳоро ба истифодаи мақсаднок ва нигоҳубини минбаъдаи он даъват намуданд. муассисаи давлатии телевизиони синамо соли дуввум низ фестивали телевизионии филмҳои мустанад Симоро баргузор намуда бо муваффақият ҷамъбаст намуд. маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибон аз рӯи 10 номинатсия сурат гирифт. гузориш дар ин раванд. дар коғи суруши шаҳри Душанбе маросими ҷоизасупории дуюмин фестивали телевизионии филмҳои мустанад Симо ки аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони синамо роҳандозӣ гардида буд баргузор гардид. дар фестивали мазкур намояндагон аз дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии
ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати фарҳанг, кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон иштирок намуда зимни суханронӣ қайд намуданд, ки мақсади баргузории фестивал ин пеш аз ҳама муаррифии эҷодкорони касбӣ ва ба ин васила тарбия намудани мутахассисони ҷавони соҳа маҳсуб меёбад. тавре қайд гардид, дар фестивал намояндагони студияҳои филмсозӣ, телевизионҳо ва эҷодкорони мустақил иштирок карда беш аз 48 адад филмҳои мустанад ва барномаҳои телевизиониро пешниҳод намуданд. аз ин шумора ҳайати ҳакамони фестивал 10 филмро аз рӯи 10 номинатсия сазовори ҷоиза донистанд. дар фестивал аз рӯи номинатсияи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ Дилбари Наҷмиддин аз телевизиони Тоҷикистон барои филми Сайёҳати рашт ва Шарафи Кароматулло аз телевизиони Ҷаҳонамо барои филми Истарафшан сазовори ҷоиза гардиданд. инчунин дар номинатсияи ҳифзи муҳити зист ҷоиза насиби Рустами Ғоиб аз телевизиони Синамо гардид. аз рӯи жанри беҳтарин бозёфт Ҳошим Раҳимов аз телевизиони Суғд ва Далери Эмомалӣ аз радиои Ватан соҳиби ҷоизаи фестивал гардиданд. дар номинатсияи беҳтарин танзим ва кори дизайнерӣ ҷоиза ба Неъматулло Неъматов, танзимгари телевизиони Синамо тақдим карда шуд. аз рӯи номинатсияи таваҷҷӯҳи ҳакамон ҷоизаи фестивал ба Зиёвиддин Сафаров, коргардони телевизиони Кӯдакону Наврасон Баҳористон ва Фурқати Низом аз телевизиони Сафина сазовор дониста шуд. ҳамчунин дар жанри кори наворбардорӣ филми пешниҳод намудаи Меҳрубон Маликов аз студияи хусусӣ соҳиби ҷоиза дониста шуд. аз рӯи номинатсияи таваҷҷӯҳи тамошобин ба Толиб Раҳматуллоев аз Тоҷикфилм ва Саидҷафар Саидзода ҷоиза тақдим гардид. дар жанри беҳтарин филмнома ҷоиза ба Давлат Сафар супорида шуд. инчунин дар номинатсияи кори коргардонӣ филми Исмоили Сомонии коргардони телевизиони Сафина Худойдод Орифӣ беҳтарин дониста шуда бо ҷоиза қадрдонӣ гардид. шоҳҷоизаи фестивал аз рӯи номинатсияи беҳтарин филми мустанад ба директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина Носир Саидов барои филми Марди роҳ тақдим карда шуд. бояд гуфт, ки дар баробари ҷоиза ба ғолибон диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. инчунин ба собиқадорон ва кормандони телевизион, ки дар рушд ва нумӯи кинои тоҷик саҳми бузург доранд, аз ҷониби телевизиони Синамо ифтихорнома супорида шуд. ҳамзамон дар фестивал баҳри болидарӯҳии ҳозирин аз ҷониби ҳунармандони шинохтаи кишвар суруду таронаҳои ватандӯстона иҷро карда шуд. бояд гуфт, ки дар замони ҷаҳонишавии тамаддунҳо баргузор намудани чунин фестивалҳо саривақтӣ буда, барои муаррифӣ намудани таъриху тамаддуни миллати тоҷик саҳми муносиб мегузорад. дар шаҳри Душанбе сохтмони литсеи рақами 3 барои хонандагони болаюқа дар арафаи анҷом ёбист. ин муассиса бояд бо шароити муосири таълимӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. ҳамкорони мо аз рафти корҳои сохтмонии литсеи мазкур сӯжа омода намуданд. امروزها به افتخار سال نوی تحصیلی 2019-2020 در شهر و نواحی مملکت کارهای آبادانی سازندگی در سطح ضروری جریان دارد. از جمله در شهر دوشنبه 7 انشاد تعلیمی مورد استفاده قرار داده می شود. یکی از آنها بنای لیتسه رقم 3 برای خوانندگان بالایقت شهر دوشنبه محسوب می‌یابد که آن در زمینه گیمنازی رقم 53 پایتخت بنیان می‌گردد. عین زمان در انشاد مذکور کارهای ساختمانی در دو بخش جریان داشته بناکاران می‌کوشند که کارهای به ذمه‌شان بوده را در وقتی تعیین شده خوش صفت به انجام رسانند. انشاد از 3 بنا عبارت بوده: از 4 آشیانه و تاخانه، اینچنین دارای 80 صنفخانه تعلیمی و فنی میباشد. کارهای ساختمانی در انشاد رفته ایستاده است. عین زمان ساختمانچیان زیاده از 400 نفر در دو سمت در انشاد کار و فعالیت نموده ایستادند. عین زمان ساختمانچیان برای هموار نمودن دیوارها با گچ، اینچنین رنگ نمودن دیوارها، اینچنین وصل نصب نمودن در و تیرزه‌ها مشغول هستند. فرمایشگری انشاد مؤسسه دولتی ریاست ساختمان اساسی شهر دوشنبه به شمار رفته لایحه کشی آن جمعیت سهامی شکل کشاده دوشنبه شهرساز میباشد. ساختمان آن از ماه سپتامبر سال 2018 شروع گردیده. آن برای 1200 نفر خواننده در یک بست پیش بینی شده است. 400 نفر بناکار تصمیم گرفتند که با مواد خوشصفت جوابگوی طلبات معیارهای جهانی بنای مذکور را ساخته پیشنهاد خوانندگان و آموزگاران در آغاز سال نوی تحصیل می‌نمایند. انشاد مذکور دارای تالار ورزشی برای 190 جای
толори фарҳангӣ барои 500 нафар, ошхона барои 400 нафар бунёд мегардад. умуман бинои литсеи рақами 3-ими ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе хуштар замонавӣ бунёд гардида, он барои насли наврас аз тарафи ҳукумати мамлакат чун тӯҳфа пешниҳод мегардад, то ин ки кӯдакону наврасон боз ҳам хубтар таҳсил намуда ба дастовардҳои баланд ноил гарданд ва дар пешрафти давлату миллат саҳмгузор бошанд. ҳамасола хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо китобҳои фаннӣ таъмин карда мешаванд, ки масъули он маркази таҳия, нашр ва муомилоти китобҳои дарсии Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон дониста мешавад. Тибқи иттилоъ, дар 5 соли охир ин муассиса 165 номгӯи китобҳои дарсиро ба таб омода ва чоп намудааст. идомаи матлаб дар сюжаи таҳия гардида. сол то сол дар ҷумҳурии соҳиби истиқлоламон нашри китобҳои дарсӣ ва таъмини хонандагон ба он хубтару беҳтар мегардад. тибқи иттилои масъулини маркази таҳия, нашр ва муомилоти китобҳои дарсӣ, илми методии Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз соли 2015 то 7 моҳаи соли 2019 165 номгӯи китобҳои дарсӣ бо теъдоди 14 миллиону 558 ҳазору 450 нусха нашр шуда ба хонандагони муассисаҳои таълимӣ пешниҳод гардидааст. аз ҷумла дар соли 2015 23 номгӯи китобҳои дарсӣ бо теъдоди 1 миллиону 772 ҳазор нусха, соли 2016 34 номгӯи китобҳои таълимӣ бо теъдоди 3 миллиону 23 ҳазор нусха, соли 2017 39 номгӯи китобҳои дарсӣ бо теъдоди 4 миллиону 193 ҳазор нусха, соли 2018 36 номгӯи китобҳои таълимӣ бо теъдоди 3 миллиону 544 ҳазору 216 нусха ва дар 7 моҳаи соли 2019 33 номгӯи китобҳои дарсӣ бо теъдоди 2 миллиону 26 ҳазору 234 нусха нашр шуда пешниҳоди китобхонаҳои муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои мамлакат гардонида шудааст. бояд қайд намуд, ки таи ин солҳо сатҳу сифати китобҳои дарсӣ хубтару беҳтар гардидааст. тибқи иттилоъ, аз соли 2012 инҷониб 17 ширкату нашриётҳои ватанӣ китобҳои таълимиро бо сифати баланд мунташир месозанд. инчунин мавзӯи мундариҷаи китобҳо низ ба нақшаи таълимии муассисаҳо алоқаманд гардонида шудаасту олимону донишмандон ва онҳое ки дар чопи китобҳои фаннӣ масъуланд пайваста кӯшиш мекунанд то мисолу масъалаҳои дар китоб ворид гардида ба хонанда фаҳмо бошад. арзиши китоб дар китобхонаҳои мактаб низ тибқи дастурамали махсуси тавсияшуда вобаста ба нархи китобҳо ба роҳ монда шудааст. истироҳатгоҳи беруназшаҳрии Гулханд ба басти чоруми худ анҷом бахшид. акнун наврасон баъд аз фароғат ба соли нави таҳсил омодагӣ мегиранд. дар мавзеи харангони ноҳияи Варзоб мавсими пӯшидашавии марҳилаи чоруми истироҳатгоҳи берунашаҳрии Гулхани ноҳияи Синои шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар чорабинии мазкур намояндагони шӯъбаи маорифи ноҳияи номбаршуда ва падару модарон иштироки фаъолона доштанд. дар тадбири фарҳангию фароғатӣ 8 дастаи истироҳаткунандагон ширкат варзиданд. дар баробари ворид гардидани парчами давлатӣ ба ҷамъият суруди миллӣ садо дод. сардорони гурӯҳҳо ҷиҳати омодагишон ба ин маҳфили фарҳангию фароғатӣ ба роҳбари истироҳатгоҳ гузориш доданд. мавриди зикр аст, ки соли равон дар 4 басти истироҳатгоҳи мазкур 800 нафар насли наврас истироҳату фароғат намуда ба соли нави таҳсил омодагӣ гирифтанд. истироҳатгоҳ ба кӯдакон хеле писанд аст. дар ин ҷо кӯдакон ба маҳфилҳои гуногун аз он ҷумла забони русӣ, забони хориҷӣ, забони тоҷикиро омӯхтанд, ки онҳо ба соли хониш омодаанд. ман дар басти чоруми истироҳатгоҳи Гулхан таътили хуб мекунам. дар ин ҷо ман дар озмуни сурудхони беҳтарин иштирок карда ҷои аввалро ишғол кардам. ман хеле шудам, ки ба ин истироҳатгоҳи Гулхан омадам. хеле озмунҳои зиёд мегзарад ва ман дар озмуни расми беҳтарин якум ҷора гирифтам. дар ин ҷо мураббиёни хеле ғамхор мебошанд. мо аз рӯи барномаи истироҳатгоҳ кор ва фаъолият кардем. дар нақшаи кории мо бисёр чорабиниҳо буданд ва озмунҳо гузаронданд. озмуни расми беҳтарин, озмуни китобхони беҳтарин, санадчаи беҳтарин, тақлидкори беҳтарин, ки дар ин озмунҳо кӯдакон фаъол буданд ва ба мо маълум шуд, ки кӯдакони навраси мо ба ҳамин маҳфилҳо тайёранд.
ҳамзамон барномаи фарҳангии истироҳаткунандагон оғоз ёфт ки дар он кӯдакони наврасон бо шеъру таронаҳои ватандӯстона, рақсҳои мавзун, инчунин саҳнаашҳои ҷолиб иштирок карда хотири ҳозиронро шоду болида намуданд. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. Шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед.